Май зана гӯш кун. Э! Май занаке. Хайна тераши туи монамаке кам-кам тоқаи содана ёд бигир, ки ман ро кор кунам. Зиндагиро бинем. Чӣ гуфтӣ? Ман як пай кор бошам, гӯш кун зана. То ман омадана чӣ кун? Як гӯшбурёни қазиқчак кумайли? Май хай. Май занак! Майли! Барори кор. Майли, май, бля, кани чӣ намешавад? Бора бинем кани. Гӯшбурён наёда наброр, гӯшбурёна! Yo, бисмилла. О, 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 бе, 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 бе. Аҳ, и бӯи гӯшбирён паз боша ё бӯи гӯшбирён? Аҳ, бӯи бамаза. Аҳ, инайра бихав. Чӣ хел занҷон? Нағзи? Мемурам. А худ тиё шид гӯшбирён? Шид, тамом, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Биё ҳадаки ки ганда гишнаем. Мардакҷон, 2 минут так шумо шинед, нона шикаста гирем, мавқотама гирем, мебиёрам. Эй, майли, майли, 2 минут ҳангапай. Ба ҳазуруне ки ҳадаки ки ганда гишнаем. Се. Зана? Омата саҳар гӯшбирён заказ кардам рафтам. Ту мада о папа оварди, чӣ овардӣ? Ҳеҷ гап не, мардакҷон. О, чӣ хеле ҳеҷ гап не? Ман ҳам дар вақташ ба шумо гуфта будам, ку чала гӯшвори тилло биёре. Лекин шумо ба ман бижутерия оварде. Чӣ? Раҳим Продакшн. Номерорам дидӣ? А, майнами аруса. Чай ру духтару дымдым нақал диг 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 меда. Любойша нем хел сухан мегӯям. Боз ина як номера дина як духтара ғалтонду. Зангш мезанам, инами ҳози ман нақал гу гап дам меғалтону шест пекда розӣ мешавад. Бовар надорӣ? Не, ман боварӣ надорам. Не, ман ҳози намера занг мезанам, туғрӣ мекунам, та даҳанат меканам. Кани я бор занг мезанем. Ту бовар надорӣ? Не, ман боварӣ надорам. Небинӣ. Нигоҳ кар. Гӯшки кайф кун. Кӣ боша номери ношинос? Алло? Салом алейкум, духтараки хушрӯ. Кӣ ту? Нашинохтӣ, ҷон? Май нами шавам бачаки хушрӯи нанхали қошсиё ки дар хоб дуромадам ку намаем. А, ту барбосӣ? Чӣ хеле барбоз? Кадом барбоз? Омаи шавқат бора хоб дидам. Раҳим Продакшн. Э, бовар кун, ин замин ҳам хел сахт шуда ки охи ина нигоҳ кун, занак мега ки бена пебол кун, бехой сева мулоим кун, зимедона ин занак чӣ бало дора ки ҳамин меган ки зан калон шди ба ақл меши, ҳамин гап дар ҳақиқат рост будайда. Оҳ, ин Саиди ҳамсояра ин қадар занаш азоб метаҳад. Ғулом? Ин сево қоқ шуда ҳоли меояд, бо барои ҳамин сево дили ҷигарма мехӯра. Намедонам ина ин қа фармонои безе видода ки и баъди занак бо фарёд кард маро ку омада чӣ? Ҳо, ҳо, занак, ҳо, занак. Тез иҷа биё. Ҳа? Ҳа, занак? Тез иҷа биё. Ҳа, ҳози, ҳози. Ин тараққасти сатил буд. Омадам, омадам, занак ҷон, омадам. Омадам. Ҳо, намезанам. Гора кар кардӣ? Гора, гора кар кардум, алаф додум, об додум, анаи гирдои севай ку, пебол кардум. Ҳо, сев чиндум ина. Чӣ хатан сев чиндӣ? Ҳамин қачиндум ки пайродам кардем хи зана. Чӣ да пеш ту бояд он чӣ диздӣ? Э, не, не, зана, ҳеч надиздидам зана. И совуни сиёҳ. Оливоз мешум гуфтум, успеть накардам охи. Страховка гирифтам дар кисам. Румоли мара дидӣ? Румол дорам, дидам, дидам занакҷон. Ту дар як соат вақт гӯшу хоб кун, ман хонаи Шарофат мерам. Хоб шуда занакҷон, хоб шуда. Майлаш, майлаш. Майлаш, майлаш. Майлаш занакҷон, хоб. Шумо бишинед, ман худам мешум, майлаш. ҳа занак. Чӣ кардиси? Чафидестам занакҷон. Куҷа хуб ша? Ҳа занак. Ҳап туза. Шуро гардон кун. Майлаш занак, майлаш. Уф, ой меёнаме. Ягон чиз тайёр кардӣ? А, давай занак. Ягон чиз тайёр кардӣ? Аҳо, макароно шуд кардам занак. Заҳру брод кардам. Ягон чӣ гуфтӣ? А, не, не, занак, не, не, ягон чӣ нагуфтам. Мегӯям ки тоза шудам шуд, тамом. Ту чӣ кор кардаси? Кашол кардисам занак. Ҷон, ина. Пок савад. Ина баъди ним 10 минут қоқ меша занак. Кӯи ман як бор бурам айхолиш хабар шам, и чӣ ко кейса боша, и занаш қати чӣ проблема дошта боша, ку як бор ман бурам бирам ҳамсояра. Занакҷон, ина ман ҳама гуфтагиёта ҳамаша иҷро кардам. Либосота шустум, румолота шустум, ина ҳама гоҳ кардам. 2 минут иҷозат бурам хоб кунам, ҳам тамомода шидам мезанам. Ту дар 2 минут вақт. Ҳа? 2 минут бихел абета тайёр кун. Раҳмат занак, раҳмат, майлаш, хоб. 2 минут вақт, ҳа? 2 минут зиёд нагзара. Майлаш, майлаш. Бача, Саидҷон? Эй бача, чо кай хоб? Бача хом бурда, э. Охи ман дар хона Чо кади, Раҳимҷон? ангурора тоза киса будам. Дидум вағирчириғи янгам бурумеса буд, я турапа асиса тинчи. Ман гуфтам чо киса? Не, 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 ҳеч кор накардам, хом бурда, кан тарак монда шидам. Кор кардам охи? Ба хонатон дар ягон одами дигае ки янгама каса ғулом ида буда, ғулом уҷа буда. Кия ғулом? Э, Раҳимҷон, э. Намедонам ки ғулом кие, лекин мара ғулом мега. Э? Тура занак ғулом мега? Ҳа, мара мега. Тавба кам, худо тавба кам. Нахо занак сини шавараш ҳамин гапа буда. Охи Раҳимҷон, э, чанда рафти Раҳимҷон? Майна 20 да. Инами 4 сол пас зан бигӣ, мабодо ягон зани аблаҳ та зани, там ғулом мешавӣ. Rahim Production. Бигирем бачо, ака бо худат калонтар я бигир. Бисмиллоҳ кунем бачо. Гирем. Як як дам мегирем, хай серам боше мегирем бисмиллоҳ. Беҳад бамаза пухта аст. Коз бинем. Бамаза. Ман рости серму навай марака омадам. Хай бо ман. Бовар ки то қиртиқ сер хотири шумо хафа нашавед, гуфтам мегирем. Гирем бачо, гирем. Аки шумо гирен, аки хотири ҳами шумо биё бигирем. Гирем бисмиллоҳ ина. Тазур даи. Бамаза. Бамаза будай. Аҷоиб, намакш хуб омода, намак хуб омода. Биё, биё, бисмиллоҳ. Биги ку ака, дудар биги изон ака. Мегам, бигирем, бигирем ҷуро. Биги, биги. Ҳами Худованд дар Қуръон гуфтаай, ҳамин биҳишти косалесонро ҷудо кардам. Вале ҳамин бача тоза кне пешунам. Ҳо, бигире. Ин ҳами як чаман мегирам, тоза кне бача. Биги чо биги. Ман там бас кардам. Биги, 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 биги. Бигире, ак, бигире, я таре баш. Ман навай мака, ман серам, ак шумо бигирен. Биги як кри. Бигире, бача, ман бас кардам. Бигире. Я дона, я дона, ҳами я одам банда. Че ман марака омадам. Биги. Rahim Production. Макун ту бадтару нафасам мегирад, ошиқат мемирад, бе ту аз ғам сирам, бе ту ман дилгирам. ситам макун ба ин дилам, азизи ман. Шаҳнозам, маро танҳо намон, нару, ҳоли бади маро макун ту бадтару. Нафасам мегирад, ошиқат мемирад, бе ту аз ғам сирам, бе ту ман дилгирам. Шаҳнозам, маро танҳо намон, нару, ҳоли бади маро макун ту бадтару. Нафасам мегирад, ошиқат мемирад, бе ту аз ғам сирам, бе ту ман дилгирам. Бобои қадам шуда. Саломат бошанд, тансиҳат бошанд, хонавода бошанд. Ташаккур барои рақсои зебо, барои меҳрубонӣ, барои дастгирӣ.